салом хоҳарҷон, хуш омадед. Салом, ман Нигмат ва Сумайя. Ман 9 сола. Ман дар мактаби 1 мехонам. синфи 3. Ман шеър хонда метонам ва рақс карда метонам. беҳтарин. Боз кадом ҳунарҳоро дорӣ? ман дар хона ба корҳои модарам ёрӣ расонда метонам. масалан ба кадом корҳои модаратон ёрӣ мерасонед? фатир карда метонам. бале, бале. офарин. гуфтед фатир карда метавонед, ҳа? фатирро чӣ хел омода мекунанд? ман дар дурунаш руған медозам, боз орд медозам. усуншод наметонам. фақат шумо равғану орда меандозед, дигараш омодаратон мекунанд, ҳа? бале. фатирро чӣ кор мекунед баъд? мехӯрем. фақат ам хел худаш шакароб мекунем. шакароб мекунед? шакароб карда метавонед? бале. кани нақл кунед, чӣ хел тайёр мешавад шакароб? патиро реза мекунем ва чака медозем, равған медозем. шумо як читавре ки мегӯянд, як шӯхиам ҳаст ко каме аз аввалу каме аз охир мегиред, мешавад тайёр, ҳа? хуб, имрӯз барои мо кадом ҳунари худро нишон медиҳед? рақс. рақс? барои Бале. чӣ рақс? ба ман махқул аст рақс. аҳсан ба шумо. хуб, биёед як ҷоя тамошо мекунем. ба ту як савол доштам. ту рақскуниро аз куҷо омӯхтӣ? ман маҳфили рақс меравам. ба кадом маҳфил?
маркази кӯдакон ва наврасои шаҳри Душанбе. офарин. дар он ҷо шумо чӣ меомӯзед, яъне чӣ гуна рақсҳоро меомӯзед? ҳар гуна рақсҳоро. масалан машои клоби, бадахшонӣ, лазги руси. беҳтарин. дар оянда кӣ шудан мехоҳед? ман дар оянда шуда мехоҳам ки прокурор шавам. барои чӣ маҳз прокурор? мада маъқул аст. ҳоло гуфтӣ ки ман рақскуниро дӯст медорам. Lekin дар оянда прокурор мешавам. яъне рақоса буданро намехоҳед дар оянда? мехоҳам прокурорам мешавам. духтараки намунавӣ бояд дар кӯча чӣ гуна рафтор кунад? рафтори нағз. масалан рафтори нағз гуфта шумо чиро мефаҳмед? пиронзоҳоро ҳурмат кардан дар кор, салом додан дар кор. яъне ягон пиронсол, ягон нафарони сину сол хурда агар шумо онҳоро дидед, барои ҳурмат кардан шумо фақат салом медиҳеду мегузаред, халтаашро ёрдам намекунед, дасташро намегиред? Мекунем. сумайя, инҷо боз як саволи дигар дорем. агар ба шумо гӯянд ки модаратон гӯянд ки тайёр шав, бегоҳ бошад, тайёр шав, мо ба сайру гашт мебароем, ба боғ мебароем, каме сайру гашт мекунем, боз меоем. шумо дар он ҳолат чӣ гуна либос мепӯшед? либосҳои озод мепӯшам. либоси озоди ин чӣ гуна аст? бурур, куртаи озод. офарин. чакалатонро чаро намепӯшед? хушро астку, зебо астку? чакани ман барои сайргашт намешавад. чаро намешавад? куртаи чаканро дар вақти рақс мепӯшанд, дар вақти ҷашн мепӯшанд. бале, дуруст гуфтед. аҳсан, ба шумо гуфтед ки якчанд рақс доред, бале. агар мо ба шумо гӯем ки бо ан ҳамин либосатон ягон рақси дигарро иҷро кунед, метавонед? бале. хуб, аз коргардони овоз хоҳиш мекунем то барои мо як мусиқии дигар монанд. мебинем ки то чӣ андоза иштирокчии барномаамон аз удаи рақси дигар мебарояд. چشمان داریا ستاره سرمایی ای آستین بگردنی که می پرتایی ای آستینی تو را با دیده ها می مالم ای دل برکه زدیدنت می بالم تجنبونده برا آیا آیا هی عشقت سوزونده برا آیا آیا هی آستینه تجنبونده برا آیا آیا هی عشقت سوزونده برا آیا آیا аҳсану офарин мегӯям ба ту, сумайя ҷон, ва албатта ки мо шоҳиди он гардидем ки бениҳоят рақси зебо кардӣ ва ҳарду рақсе ки дар ин ҷо иҷро кардӣ бениҳоят зебо буданд ва фарқкунанда буданд ва пироҳани зебое ки ба бардорӣ бениҳоят ба ту зебанда аст ва дар оянда ба ту бурдбориҳои беназирро таманно дорам. ба шумо барор мехоҳам ва дар даври дуюм шуморо мо интизор ҳастем. раҳмат. саломат бошед.